ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон шахсан пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон доимо барои қишри осебпазири ҷомеа кӯмакҳои моддӣ ва молӣ мерасонад. хусусан чунин кӯмакҳо дар давраи хуруҷи бемории COVID-19 бар аъло мушоҳида гардид. дар ин давра саҳми шарикони рушд низ беназир буда, ин навбат барои оилаҳои ниёзманди ҷомеаи шаҳри Хориқ кӯмаки моддӣ расонида шуд. ин кӯмак ба маъюбон ва оилаҳои камбизоате расонида мешавад ки онҳо аз кӯмаки яквақтаи молиявии пешвои муаззами миллат ки пеш аз ташрифашон ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар моҳи июл ба табақаи ниёзманди аҳолӣ расонида шуд ва он маъюбону он барҷомондагон ва оилаи ниёзманде ки аз ҳамин кӯмак бархурдор нагардиданд барои онҳо расонида мешавад. чунин кӯмак дар маҳаллаи Тем, фурудгоҳ, дашти Поён ва Валдош Гулмамадови шаҳр аллакай тақсим гардида, марҳила ба марҳила барои сокинони ниёзманди дигар маҳаллаҳо низ расонида мешавад. Анвар Акрамов, мудири бахши иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳри Хурух, ҷиҳати ҳамкории мақомоти шаҳр бо шарикони рушд изҳори сипос намуд. ҷумҳурии тоҷикистон кишвари иҷтимоӣ буда табақаи ниёзманди аҳолӣ зери таваҷҷӯҳи доимии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад ва имрӯз боз кӯмаки навбатии агентии Оғохон оид ба макони зист дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хурух ба табақаи ниёзманди аҳолӣ аз қабили маводи озуқа ва ашёи рӯзгор ба қишри осебпазири ҷомеа расонида мешавад. бояд қайд намоем ки кӯмаки мазкур ба 1840 нафар оилаҳои ниёзманд, маъюбони гурӯҳҳои якум, дуюм, сеюм, маъюбони садамаи Чернобил, инчунин ятимони яктарафа ва ятимони кулли то 18 сола расонида мешавад. ин яке аз нишондодҳои ҳамкории дуҷонибаи мақомоти шаҳри Хурух бо шарикони рушд мебошад ва бояд қайд намоем ки ин маҳз дар давраи хуруҷ ёфтани бемории асри COVID-19 ба табақаи ниёзманд расонида истоданд ва ин гуна кӯмакҳо минбаъд низ идома меёбанд. қобили қайд аст ки сокинони сарафрози шаҳри Хурух аз кӯмакҳои пайвастаи чӣ ҳукумати ҷумҳурӣ ва чӣ шарикони рушд бархурдор мегарданд.